ба муродаш ҳама дилдода расад, ба ҳама бахти худо дода расад. ҳама дар анҷумани наврӯз аст, тоҷикистон ватани наврӯз аст. бинандаҳои азиз, дар ин қисмати барномаи ҷашнӣ, барномаи субҳи тоҷикистон, дар меҳмонии барномаи мо ҳузур доранд шоир Ҷавҳари Саидназар. фасли баҳор фасли шукуфтанҳост, мужда аз рӯзгорони нек медиҳад ва ин ҳама бӯстонҳои сабз барои шоирон, барои адибон як мояи илҳоманд. ҳамин тавр не? албатта ин зебогиҳо, ин сарсабзиҳо, ин марғзорони сабзу хӯрам ба он фардҳое ки эҷод мекунанд бетаъсир нест. албатта ва эҷод низ худ аз ҳамин зебоиҳо сарчашма мегирад. эҷод ки худ як зебоӣ аст ва албатта баҳор нақш дорад дар ба илҳом омадани як шоир, як нависанда, як эҷодкор. дар бораи наврӯзи оламафрӯз шеъраке дорам ки барои шумо ва бинандагони азиз мехонам. бо панҷаҳои сабзи худ борон навозад арғунун, аз чашмҳои себи пир ашки тараб ояд бурун. дар шохсори масти ноз мурғон ғазалхонӣ кунанд, дар даштҳои зардрӯ бин ки дамида лолахон. наврӯзи олам мерасад, сӯзам ғамам дар гулханаш, бӯи саодат мерасад аз лолазору гулшанаш. мерӯбам аз дил ғусаро то шодӣ ёбад роҳи худ, сарсабзӣ хоҳам аз баҳор дар дида молам доманаш. дар ғунчаи лабҳои ман шеъри навам чун шабнам аст. ин ҳадияи наврӯзиам бар дардҳоят марҳам аст. оғӯш бикшо шамси ман, аз сардиҳо созам раҳо. имрӯз навгонӣ биёр, наврӯз шоҳи олам аст. шумо ҳамчун як зан, модар, нақши занонро дар ҳифзи арзишҳои миллӣ ва расму оинҳои ниёгони мо чӣ гуна шарҳ медиҳед? дар нигаҳдорӣ, зинда доштан ва поянда доштани суннатҳои миллӣ, аз ҷумла суннатҳои наврӯзӣ, мақоми занони мо хеле шоиста аст. тамоми анъанаҳои наврӯзиро бонувони мо риоя мекунанд. вақте ки наврӯз мерасад, ба хотири ман деҳаи кӯдакиҳоам мерасад ки мардуми мо, занҳои мо ба кӯҳдоманҳо мерафтанд. унҷо ҳар гуна анъанаҳои миллию ҳар гуна урфу одатҳои миллиро ҷашн мегирифтанд. ба ёди ман мерасад ҳамон як маъракаи ашагулон ки модарҳои мо иҷро мекарданд. вақте ки дар баҳорон борон намеборид, онҳо як арӯсаки бузурге месохтанд ва ӯро ором медоданд ва занҳо ҳамон арӯсакро гирифта ба кӯҳдоманҳо мерафтанд ва ҳамин гуна суруд мехонданд. ашагулони ростина, як бор биҷунбон остина, ғалаи сабзум қоқ шидай, як бор бирезум боруна. бисёр анъанаҳои миллӣ буд. аз хонатаконӣ сар карда, инам рисолати занҳо аст. тамизу тоза кардани мавзеъҳои зист, хонаҳо, кӯчаҳо. баъди ин анамин дар кӯҳдоманҳо ҷамъ шуда ҳар гуна хӯрокҳои миллиро мепухтанд. ҳар як маҳалла, ҳар як кӯча то метавонистанд занон ҳунарҳои ошпазӣ, ҳунарҳои ширинипазӣ, ҳунарҳои дӯзандагии хешро ба намоиш мегузоштанд. тифлакон шодмонӣ мекарданд. наврӯз як ҷашни зебое аст ки ба занон таъвам аст ва рисолати нигаҳдорӣ ва пояндагии суннатҳои наврӯзиам бештар ба дӯши бонувон аст. имрӯз баъде ки наврӯзи мо бо ташаббуси пешвои миллат ҷаҳонӣ шуд ва имрӯз наврӯз дар фазои истиқлоли кишвар як зебогии дигар дорад. наврӯзро мо бисёр зебо пешвоз мегирем. аллакай бо фарорасии моҳи мард тайёриҳо ба наврӯз оғоз мегардад.
و کوچه های شهر پر از دختران اطلس پوش و چکم پوش میگردد. شکرانه که ما در این دیار زیبا زندگی میکنیم، چون این جشن های زیبا داریم و یک ملتی کهن و متمدنیم. تشکر زیاد. در واقع انعنه و آیین‌های نیک جشن نوروز در سرشت مردم تاجیک نهفته است و خلق عزیزی ما با یک شادی، با یک شادکامی از این جشن قدیمه اجدادان خود استقبال میگیرند. و بیننده های عزیز یادآور میشیم که در مهمانی برنامه ما حضور داشتند شاعر جوهری سید نظر. برنامه جشن صبح تاجیکستان بخشیده به جشن نوروز بین المللی همان ادامه دارد. در ادامه ما را پیگیری کنید.